Зиндагӣ ки кардӣ, ҳаққи ҳаётро истифода бурдӣ ва рӯзе нафаре ба ту пушт гардонд, зиқ машав, зеро дӯсту душманро хоҳӣ шинохт. Агар мусибати калон дорӣ, магӯ ки мусибати калон дорам, балки бигӯ ки Худои бузург дорам. Зиндагӣ, зиндагиро роҳ гуфтам, чоҳ будаст во дареғ. Ҳосили буду набудаш оҳ будаст во дареғ. Орзу кардам ки ман бо ханда созам зиндагӣ, хандаамро гирьяҳо ҳамроҳ будаст во дареғ. Хандаамро гирьяҳо ҳамроҳ будаст во дареғ.